дар доираи тадбирҳои ҷашнӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷиҳати баланд бардоштани хизматрасонӣ ба сокинону меҳмонони шаҳр дар маркази шаҳри Турсунзода ошхонаи миллии шоми Хуҷанду Регар баъд аз таҷдиду навсозӣ ба истифода дода шуд. Дар маросими ифтитоҳи иншооти мазкур муовини якуми раиси шаҳри Турсунзода Остоназода Саидамин Ҳазрат ширкат варзид. Зимнан аз масъулин даъват ба амал оварда шуд ки ҳини омода ва пешниҳод намудани маҳсулоти ғизоӣ сифат ва талаботи санитариву эпидемиологӣ риоя гардида ба сатҳи хизматрасонӣ аҳамияти ҷиддӣ зоҳир карда шавад. мо имрӯз ошхонаи шому Хуҷанди Регарро кушодем. меҳмонон аз дуру наздик омаданд. ошхонаи шому Хуҷанди Регар 15 кабина дорад. ошпазо ҳамаш аз шаҳри Хуҷанд. 15 намуди хӯрокҳои якум миллии аврупоӣ, 10 намуди хӯрокҳои дуюм, ош, самуса, шашлик, десертҳо ҳаст. мо ҳама шаҳрвандои шаҳри Турсунзодаро ба ошхонаи шому Хуҷанди Регар даъват мекунем. ошхонаи мазкур дорои шароити муосири истироҳату фароғат ва тановули хӯрок буда ошпазҳои ботаҷриба аз шаҳри Хуҷанд фаъолият менамоянд. ошхонаи мазкур беш аз 200 нафар меҳмонро дар як вақт қабул карда метавонад. дар ин ҷо бештар таомҳои милливу аврупоӣ ва 12 намуди сихкабобҳои хуҷандӣ омода мегардад. реҷаи кории чойхона аз соати 7 субҳ то 23 шаб буда барои мизоҷон хӯрокҳои субҳона омода карда мешавад. мақсади асосии масъулини ин макони фароғатӣ баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ ба сокинон ва меҳмонони Турсунзода шаҳр ба ҳисоб меравад.